Иззат Амонро ба зиндони Якум Советскӣ бурдаанд. ҳамлаи Русия ба Украина 71 миллион касро дар ҷаҳон фақир кард. Ширкати паҳлавонони Тоҷикистон дар Гранд Слем Ҳангари 2022. Иззат Амон ҳомии муҳоҷирон ки зиндонӣ аст ба маҳбаси Якум Советскӣ дар Душанбе ҷой кардаанд. Ӯ ҳангоми таҳқиқи парвандаи дуюмаш чанд моҳи охир дар боздоштгоҳи муваққатӣ буд. Иззат Амон соли 2021 дастгир ва бар асоси 2 парванда ба гуноҳи қаллобӣ ба 15 сол зиндон маҳкум шудааст. худи ӯ пештар гуфта буд бо ҳукмҳо розӣ нест, вале шикоят намекунад, зеро ба адолати додгоҳӣ дар кишвар бовар надорад. Иззат Амон раиси пешини созмони маркази тоҷикон дар Москав ки бештар аз ҳаққи муҳоҷирони корӣ ҳимоят мекард, моҳи марти соли 2021 аз шаҳрвандии Русия маҳрум ва аз қаламрави он кишвар ронда шуд. мақомот дар Тоҷикистон гуфтанд ӯро бар асоси даъвои чанд нафар дастгир ва маҳкум карданд. худашуд наздиконаш даъвои пулиро беасос донистанд. ҷонибдоронаш бовар доранд қазия сиёсӣ аст, чун дар суҳбатҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳукумати Тоҷикистонро низ танқид мекард. як идораи вобаста ба Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, афзоиши нархи хӯрокворӣ ва сӯзишворӣ аз охири моҳи феврали имсол аз замони ҳамлаи Русия ба Украина беш аз 71 миллион касро дар саросари ҷаҳон ба фақр дучор кардааст. Дар гузориши барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ки 7 июл нашр шуд, инчунин аз хатари нооромиҳои иҷтимоӣ дар баъзе гӯшаҳои ҷаҳон бинобар нобасомониҳои иқтисодӣ ҳушдор дода шудааст. Украина яке аз истеҳсолкунанда ва содиркунандаи асосии ғалладона дар дунё ба шумор меравад ва киштиҳои борбардори он дар гаштугузор ба тарафи Ховари Миёна ва Африқо ба мушкил рӯбарӯ ҳастанд. қисмати украинии баҳри Сиёҳ дар ҳоли ҳозир аз тарафи нерӯҳои русӣ дар муҳосира қарор дорад ва ин амр миллионҳо нафарро дар саросари ҷаҳон ба гуруснагӣ рӯбарӯ кардааст. Русия ва Украина тақрибан аз 4/1 ҳиссаи гандуми ҷаҳон ва беш аз ними равғани офтобпарасти ҷаҳонро содирот мекунанд. нархи сӯзишворӣ низ дар ин марҳила афзудааст. Русия бузургтарин содиркунандаи гази табиӣ ва дуввумин содиркунандаи бузурги нафти хом дар ҷаҳон аст. аз 8 то 10 июл дар доираи сайри ҷаҳонии ҷудо мусобиқаи байналмилалии Гранд Слем Ҳангари 2022 баргузор мешавад ки дар он паҳлавонони тоҷик низ ширкат мекунанд. мусобиқа 8-10 июл дар шаҳри Будапешти Маҷористон бо иштироки 463 варзишгар, 265 мард, 198 зан аз 66 кишвар баргузор мешавад. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 5 варзишгар намояндагӣ мекунанд. ин дуввум мусобиқаи интихобӣ ба бозиҳои Олимпии Париж 2024 маҳсуб меёбад, чун анъана ба ғолибону ҷоизадорон дар баробари медал ҷоизапулӣ дода мешавад. ба ғолиби ҳар вазн 5000 евро, ба барандаи медали нуқра 3000 ва ба барандаи 2 медали биринҷӣ 1500 евроӣ пешбинӣ шудааст. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр бо мо бошед.